Иҷа медонӣ ки ҷой бародару? Дарёи Вахш, ин меози худаш дарёи Вахш, дарёи Сурхоб Хингов як ҷоя мешава ку. Дарёи Вахш пайдо мешава ҳамин дар ноҳияи Нуробод, дар ноҳияи Нуробод. Баъди Роғун ноҳияи Нуробод. Ин мост ҳаминҷа аҳо ну тараф, аҳо ну тараф чӣ меояд? Хингов меояд аз тарафи Тайлара. Сурхоб меояд аз тарафи Лахш меояд, ноҳияи Лахш Ҷиргатол. Мости Сурхоб мост. Ана дарёи чӣ? Дарёи Сурхоб ана миҷа меояд, дарёи Сурхоб. Ин дарёи Сурхоб айсо меояд, Хингов айсо, инҷа Вахш мешавад. Пайдоиши дарёи Вахш. Э, бовар ки ҳар як аспай ира бин, аспора бин. Мегӯм ку блока зади, ёд бо чӣ кор мекунӣ? Кора сар мекунем. Ҳашара аз барои худо ёрдам. Ина дидем бародарора ёрдам мекунам. Ина зиёратчо блока бурдеста. Майда майда ҳашара ҳашар. Ина бародарои азиз дар ҳашари мо акай Собир омадагия. Аз қишлоқи Яхак акай Собира бишносе. Беҳтарин инсон ай акай Собир. Акай Собир баҳри бинандагон чӣ гуфтанӣ? Зинда бош шерои нар. Аллоҳ ҳама танигаҳбон бошад. Навори ояндаро ждат кунем. Мо сафар ба хонаи худо дорем бо ҳамроҳи бобои Абдураҳмон. Иншааллоҳ наворои хубу ҷолиба. Обуна ше, обуна ше бародаро, подписаться ёдтон набароре. Зиндаву сарбаланд бошед. Салом алейкум бинандагони гиромӣ. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки ҳами мегӯянд ку расми хуби тоҷиконро гум накун. Имрӯз мо ҳашар мерем. Ина бародаро хати ҳама каса ҳашар мерем. Ҳашари чи ай? Блокзанӣ. Ҳашари блокзанӣ ай, кладка ай. Боз мерем бо барои шумо нишон метам мо чӣ хел ҳашар мекунем. Ҳашари бепул. Ба ташкилиёш. Ба ташкилиёш бародар мақсад ёрдам мекунем ҳама каса. Ина бародаро дидем мо ҳашар мерем. Иҷа чи ай? Ноҳияи Нуробод ай. Дар Нуробод қарор дорем. Ина бародаро, иҷа медонӣ ки ҷой бародаро? Дарёи Вахш, ин меози худаш дарёи Вахш, дарёи Сурхоб Хингов як ҷоя мешава ку. Дарёи Вахш пайдо мешава ҳамин дар ноҳияи Нуробод, дар ноҳияи Нуробод. Баъди Роғун ноҳияи Нуробод. Баъди Нуробод Ғарм, баъди Ғарм Тоҷикобод, баъд Ҷиргатол. Ин тараф Тавилдара мешава. Дарвоз. Дар ҳамин Нуробод тақсим мешава. Меози нишонтон метавон. Ина бародаро дидӣ? Ина дарёи Вахш. Ин мост ҳаминҷа аҳо ну тараф, аҳо ну тараф чӣ меояд? Хингов меояд аз тарафи Тайлара. Сурхоб меояд аз тарафи Лахш меояд, ноҳияи Лахш Ҷиргатол. Ина дидӣ? Дидӣ? Аҳо усы Тайлара, ай Тайлара меояд дарёи Хингов. Оиниси Вахш Сурхоб. Инҷа Пандовчи ай. Ватани падари ма ай, Пандовчи. Дидӣ? Чӣ ватани зур ай. О, инҷа дарёи чи ай? Сурхоб меояд, ай усы Хингов. Ини мости Сурхоб мост ай. Ина мардуми сари мост нестанд ози. Хестагиан ҳамаш даданғара зиндагӣ мекунанд. Дидӣ? Дидӣ чӣ хел ватани зур ай, ватани зебо. Инҷа бизёғ дида, дар онҷа тамошо омадагӣ ай. Ина дарёи Сурхоб мост. Мости Сурхоб мост. Ана дарёи чӣ? Дарёи Сурхоб ана миҷа меояд, дарёи Сурхоб. Ина дарёи Сурхоб айсо меояд, Хингов айсо, инҷа Вахш мешава. Пайдоиши дарёи Вахш. Бовар кунед бародаро, ҳамин Нуробод беҳад ватани, ватани зебо ай, беҳад. Хеле ватан нест дар ягон ҷо. Ин ватан аби, ин зебогӣ аби, ин кӯҳ пуштар аби, боло замистон ай, поинш тобистон. Ираби? Де ватанам. иҷа деҳаи Юс меган. Баба мумкин ба худшон бидонанд бинанд агар ин деҳаи Юс аст. Ина аспорайди селаи асп. Галаи асп, гала мегана? Ина галаи асп. Э, бовар ки ҳар як аспай ира бин, аспора бин. Мегӯм ку охи дар ҳамин ноҳияи Нуробод гап нест дар ин зебогиш. Ҳо иҷа деҳаи гиҷо ҳай? Иҷа деҳаи гиҷо ҳай? Деҳаи Ёнур. Иҷа Ёнур ҳай, деҳаи Ёнур ина. Ҳо ҳамуса тавилара мерава, ҳама доран тавилара мешава, ҳо ҳамуса мерава. Ина. Ин иҷа сари мост меган, ҳамиҷара бародаро, сари мост ина. Лавиҷар. Эй, лавиҷар, лавиҷар. Лавиҷар анамиҷай. Ина диде знака, диде гиҷо мерава, нигаҳ кунед. Рашт, Тавилдара, Хоруғ. Ина бародаро мо ҳашара сар кардем. Уҷо рега бехтем. Ҳашара як ҳашара либос корӣ надорум. Бас шай, я. Чанд ба чанда? 5, 5 ба 1, а? 5 ба 1. Инҷара мо чӣ мекунем? Блок. Инҷара блок мекунем, мевардорем. Ина якта, дта, сета. Ол мегӯяд безаниш маҳалла кор. 5та. Бихаб дия. Кормандои хитоиё. Кормандои хитоиё мегнат. Ина. Ҳозир полни блок мезанем. Бародарох ҳашар мекунад ина. Ҳашар, ҳашар, ҳашар. Расми хуби тоҷиконро гум макун. Инҷара мо бояд чӣ кунем? Ҳоҷатхона мекунем. Иҷа лави раҳ фаҳмиде ягон меҳмон меоя ҳоҷатхона. Ҳан дия? Ҳаминам барои мардум мекунем, барои хизмат. Ина бародаро блок якма чиндан. Ина зиёратчо хати Ҳамзаалӣ блок якма мечина. Диди? Ина яка айса бечина, ози жилка мекаши, ҳа? О, жилкаро бигирем. Ози жилкаро мекаша, калаткара сар мекунем, иншаалло бо дарши нишонту метавон. Ҳашара ҳашар. Ака ака блока зади, ёд бо чӣ кор мекунӣ? Боша жилкаро мекашем, корро сар мекунем. Корро сар мекунем. Ҳашара аз барои худо. Ёрдам, ина дидем бародароро ёрдам мекунанд. Ина зиёратчо блока бурдеста. Майда майда ҳашара ҳашар. Оно блока бтешу. Блока бтея бача. Э нарад бинаме яхк. Э. Ина бародаро мо чӣ авқоти ҳашаракия мехӯрем, ҳашаракия мезанем, ҳо дарш мерем, бо кора давом метем. Чанд хайда кор мекунем? Ҳай тоига кор мекунем. Ин авқотмон ҳаяка ҳашара, ҳашара чӣ хелака? Ини устои калуман якам аён. Акай диловаршу. Ҳамин бача дахмат буд акай ҷура. Э, бардин. Ин бардин а. Э, бардиҷу ти. Ина бародаро де блокора чанд қачиндем уже ина. Нигаҳ кун. Ҳамзаалӣ дия дия. Уна диди? Ина диди меҳната диди ҳашар, ҳашар даем ҳашар. Ина пири кор қатӣ. Э ака. Эй сима барои чӣ мондӣ? Сим, сима барои чӣ мондӣ? Ина нигаҳ диди и сим мебра, ина нигаҳ ка сим мебра. Хака ҳашар ҳами айда, ҳашар кору боруш ҳами ҳашара. Ина. Бародаро инми акай Умарай ку дар ҳама кори ҷамъиятӣ ба номи Алло пешсафай, чӣ дар марг мурда бошад, чӣ дар ҳами қаврканӣ, ҳамаи ҳами ҳолада беҳтарин инсон ай, инми дар ҳаққиш дуо кунед шеруина. Беҳтарин инсон ай. Ини бародаро, бародаро ини акай Диловар дар ҳами ҷамъияти райони нави ҳами Нуробод беҳад хизмат мекунад дар мардум. Хизмат мекунад. Ини зиёратчо ҳаст. Зиёратчорам ҳами бачаи хизматчи ҳаст. Диди ҳама вақт ина Ҳамзаалӣ, ина ин туғои ман, як диди туғои ман чӣ хел базеба. Ина бародарои азиз дар ҳашари мо Акай Собир омадагия. Аз қишлоқи Яхак акай Собира бишносе. Беҳтарин инсон ай акай Собир. Акай Собир, баҳри бинандагон чӣ гуфтанӣ? Мо узрхоҳӣ мехоҳем, ки ҳамавақт ай Украина дур бошанд, эҳтиёт бошанд, ба ҳамашон барори кор, тинҷи, амонӣ, бараката касб. Аллоҳу акбар! Ин акай Собир дуо дод. Ҳашара ҳашар омада. Ина Шӯраҷон, бародари морон, дар ҳашар иштирок дора. Ҳашар. Ай блокаши аку ҳама арақ кард дига. Мо ёми вақти блокзанӣ ай. Метаки. Шӯраҷонам ина бачаи меҳнатӣ ай. Ина бисёр меҳнатои хуб дора. Шӯрат, баракало, баракало. Ҳашар о баъд ба тоғита ҳашар кисе. Зинда бош, шерои нар. Аллоҳ ҳама танигаҳбон бошад. Навори ояндаро ждать кунем. Мо сафар ба хонаи худо дорем бо ҳамроҳи бобои Абдураҳмон, иншаалло. Наворои хубу ҷолиба. Обуна ше, обуна ше, бародаро, подписаться ёдтон набароре. Зиндаву сарбаланд бошед. Тамом.